Дӯстони азиз, чӣ кунем? Телефони Redmi Note, хоб, 13 Pro ва телефони Redmi Note 14 Pro. И телефон версияи навш баромадага уже. Лакай ҳозир амира unbox мекунем, дар комплектатсияш чӣ дохил мешавад ва чӣ хели процессор дорад, ҳамаша подробно мефаҳмонам. Хоб, телефони Redmi Note 13 Pro, чӣ хел мебинем, дар комплектатсия ҳозир ман чӣ дохил мешавад, ҳамаша шумода подробно мефаҳмонам. Хоб, коробкаро мекушоӣ, якум иҷода чехоли сиёҳ мебирояд. Телефони Redmi Note 13 Pro да ин чӣ хел мебинем, чехоли сиёҳшай. Хоб, иҷода боша 60 ватта быстрая зарядка мебирояд ва кабели оригинал айхадиш, заводской айхадиш мебирояд. Ин телефонҳо 8 ба 256 ва 12 ба 256, 12 512 мешавад. Хоб, нархҳошон ҳар хелай. 8 ба 256 дигар нархш дар магазини Реалфон данный момент, видеоро то охирш тамошо кунед, охирон видеода мегӯм нархҳоша. Ва рафтем модели нав, версияи нав, телефони Redmi Note 14 Pro. Ин телефон дизайнаш чӣ хел мебинем, дизайнерш энтари сета камера, якта вспышка, основной камераш 200 мегапиксел камера. Ин телефон ози 12 512 тага память дорад. Нархаш боша ина 31 990, 12 ба 256 тага данный момент, может, бо али шиданашам мумкин. Ин телефон плюсо шомоли ҳамаша гап мезанам. Ози unboxing мекунем, дар коробкаш чӣ дохил мешавад ин телефонда. Хоб, телефони Redmi Note 14 Pro. Хоб, ираам хеле мекушои, аввалшда чехоли как обычный сиёҳ аидам. Чӣ хел мебинем, Redmi сиёҳ. Хоб, и дар рӯи плёнкаш боша ҳама чиш, 200 мегапиксел камера, ҳама чиша нависагиай. Хоб, бо ҳастай 45 ватта. Ай 13 Pro, хоб, 60 ватта баромад, ай, хоб, 20, ай 14 Pro боша 45 ватта баромад. И 60 ватта ай 13 Pro ай, и 45 ватта ай 14 Pro. Кабели оригинал айхадиш. Ана ака телефонҳоро гап мезанем. Телефонҳои Redmi Note 13 сар мекунем. Телефони Redmi Note 13 Pro, чӣ хел мебинед, сета камера, якта вспышка, основной камера и бошад 200 мегапиксел камера. Пуштиш глянцевый пайдис мемонад. Ҷои зарядкаш Type-C, стереодинамика болову интари поён мехонад, ҷои наушникшам ҳаст, если что. Селфи камера 16 мегапиксел, экранаш AMOLED, 120 Гц кор мекунад. Отпечатка палец бошад дар рӯи экран. Бо чӣ хуби дорад телефон? Хубиш дамиай 60 ватта быстрая зарядка дора, дар комплектш ҳама чи ҳастай, короче. Хоб, 5000 румои батарейка. Ана ака навбати боша и, хоб, Redmi Note 14 Pro. Ин телефона гирён кардагем, барои худтон нишон метавон, чӣ хеле камера мекунад. 200 мегапиксел основной камераш, чӣ хеле мебинед. Ин телефон экранаш боша энтари аввалино буровардагай Redmi Note 14 Pro ша. 200 мегапиксел основной камераш, 5500 мАч батарейка, 5500 мАч батарейка мондагӣ, IP надора, дар даруни о кор намекунад ин телефон. Экранаш как обычный, хоб, ранги 13 Pro Plus аввалида монанда. Селфи камера иам боша 16 мегапиксел, экранаш боша AMOLED, 120 Гц кор мекунад, отпечатка палец дар рӯи экран, стереодинамика болову поён мехонад. Ҷои наушникшай, хоб, ҷои зарядкаш бошад Type-C. Дар комплектиш, чӣ хел ки гуфтум, ҳама чи ҳастай, просто мегирен, истифода мебарен. Нархи ира бо як бори дига мегӯм: 12 512 тагаш 31 990 рублай. Может, али шиданашам, арзон шуданашам ё қимат шиданашам мумкин. Ира мо ҳозир ягон чи гуфта наметавонем. Ва Redmi Note 4, Redmi Note 13 Pro боша 8 ба 256 тага данный момент 22 990 рублай. Хоб, чӣ хел ки фаҳмиден, ҳамаша подробно фаҳмондум ба фикрам. Хоб, видеода ята лайк мемонем ва каналда обуна шуда мемонем. Любой ҷои шаҳри Москва доставка дорем, так что успеть кунед, заказ кунед. Тоҷикистон доставка аз як рӯз то 3 рӯза мебаранд, месупоранд. Территорияи Москва боша то метротона доставка мекунем дар як рӯз. Через почтаам роҳӣ мекунем, областта бошен. Пули доставка то областа 300 рублай, то метротонам 300 рублай. Пули доставкаи Тоҷикистон боша 700 рублай. А як рӯз то 3 рӯза дери дер через самолёт роҳӣ мекунем. Иншоалло, соҳ саломат мерасад. Шумо да комуш маъқул шуд, дар комментария фикрҳои худтона бинависед.